تیمی استقلال بعد از نتیجه دو بازی با دسته برقچی به دور چهارک نهایی مسابقات جام تاجیکستان را خط گرفت. بازی دیگری دور مذکور بین دسته های هولبوکی واسه و استرافشان در ورزشگاه مرکزی ناحیه واسه برگزار گردید. شرح بیشتر در گزارش همکاران ما. تیم فوتبال استقلال شهر دوشنبه در بازی جوابی دور هشتگ نهایی جام تاجیکستان با تیم برقچی میدان دوری کرد. بازی تیم‌ها در ورزشگاه مرکزی جمهوریت شهر دوشنبه برگزار شده با حساب کلان 7-1 و سودی تیم فوتبال شهر دوشنبه خاتمه یافت. گل‌ها را در هیئت دسته غالب احسان پنجشنبه و شهرام سمیف دو مراتبگی و همزمان الکسی لارین، شریدین بوبویف و سلام اشورمحمدов ба дарвозаи тими футболи барқчӣ заданд. Ягона голи дастаи барқчиро ба дарвозаи Истиқлол Тоҳир Маладӯстов зад. Ёдовар мешавем ки бозии аввал низ бо ҳисоби калон ба суди тими футболи Истиқлол хатм гардида буд. Баъди ин пирӯзӣ тими футболи Истиқлол ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфт. бозии байни дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва истаравшани шаҳри истаравшан дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. ёдовар мешавем ки новобаста ба мағлубият дар бозии сафарӣ шогирдони ғайраталӣ мираҳмадов имконияти хуби ба даври дигари ҷоми тоҷикистон гузаштанро аз даст надода буданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 27-уми бозӣ нимҳимоятгари канории соҳибони майдон Диловар Таваралиев ба задани голи аввали даста шарафёб шуд. то охири қисми аввали бозӣ бошад ҳар ду даста имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале онҳоро ба гол анҷом дода натавонистанд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад нимҳимоятгари тими мунтахаби кишвар Илҳомҷон Баротов тавонист ки дар дақиқаи 53-уми бозӣ дарвозаи соҳибони майдонро рахна намуда ҳисоби бозиро 1-1 намояд. голи задаи меҳмонон имконияти хуби ба даври дигар роҳ ёфтанро ба дастаи Истаравшан таъмин намуд, зеро дастаи ҳулбукро зарур буд ки барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чорякниҳоӣ ду голи дигар ба самар расонида ба дарвозаи худ гол сар надиҳанд. барои тезу тунд кардани бозӣ сармураббии дастаи ҳулбук дар дақиқаи 65-уми бозӣ ду ҳамлавари муваффақи даста Зоир Холматов ва Авазхон Қамчиновро ба майдон баровард. нахуст Авазхон Қамчинов дар дақиқаи 69-уми бозӣ баъди хатои дарвозабони дастаи Истаравшан тавонист ки ҳисоби бозиро ба нафъи дастаи худ афзун намояд. дере нагузашта ҳамлавари даста Зоир Холматов дар дақиқаи 75-уми бозӣ бо дарвозабон 1-1 баромада голи сеюми дастаро ба тури дарвозаи меҳмонон ворид намуд. ҳамин тариқ дар бозии ҷавобии даври ҳаштякниҳоии ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол намояндаи лигаи якуми мамлакат ҳулбуки ноҳияи восе бар дастаи лигаи олии мамлакат Истаравшани шаҳри Истаравшан ғолиб омада ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол роҳи худро тахту ҳамвор намуд. ما از خود باوری داشتیم که ما تیمی پرقوت استراوشان در خانه خود مغلوب میکنیم. چخیلی که با همه معلوم بود، با همه که شما هم دیدید تیمی هولبوک یک درجه هم بلند بود، پرقوت بود، бозии خوبشون дод. То, что мы поставили сегодняшнюю задачу, ребята отвратительно отыграли. Не знаю, может сказывается, что жарко было. Но это для футболистов не должна быть причиной. Сегодняшней игрой мы вообще недовольны, тренерский состав вообще недовольны игрой.